ба ҳама салом. Дар видеодарси имрӯза мо чӣ гуна риш мондан ба акси бериша кор мекунем ва ёд мегирем. Инак кора шурӯъ мекунем. Дар аввал сурате ки бояд риш монем аввалия мегирем, дафтарашо мепартем ва баъд аз он сурате ки риша давай. Ҳамин сурати риша аз лассо истифода бурда намхе гирд ба гирд дов мехӯрем. ҳамин риша мегирем. баъд аз он ҳамин риша ҳамин акс гирифта ба акс меорем. ин сурат аллакай кораш буд шид. баъд сар мекунем ба и кала тоғри кардана. ана ҳами даҳани ҳамира ҳамиҷа мо бояд кор кунем ки мо ҳамира битонем дар ҳамо одами қафогӣ, ҳамо одамиде ки бояд риша бимонем тоғриш кунем. жесткост 0, размер камтар майдатар. ана мехе мо даҳони ҷои даҳонаша кушодем ва суратамо мебарем та ҷои ҳамин мемонем. ана бо гирд атрофи риша мо тоза мекунем. размер майдатар ва боз тоза мекунем ҳамин ҷое ки мо дар корем. ва инак мо риша дар ҳамин ҷо мондем. чуноне ки мебинем камтар ҳамин риш ҷои хатогӣ дора бигам хеле. барои ҳамо даволаи риш зер мекунем. чӣ хеле ки дидасем анаи тараф даҳон напӯшондаги мӯйлабо филтр пластика пеш мекунем ва размер майдатар. ина риша тоғри кардем. риши аслии ҳамо одам худаш ана мехебад, лекин мо метавонем камтар формаи дигар бидорем ё камтар баландтараш кунем. гирди атрофа ҳолам тозатар мекунем ки ҳамин риш камтар хубтар битавонад. жесткост баландтар, камтар пештар. ина ҳамеша Inşallah nefes
бо неги бо метонем камтар дигах екнем амириша барои контр ҳарфи ҷера истифода мебарем то риш якта дигар шава риша иси меорем ана ҳамира 50% итарафша аз выделкада делитро зер мекунем ва ана боқӣ мондаша бо як бори дигар контр ҷ то якта дигар шава та як тарафа зер када ширина -100 то рӯбаруи ҳамин риш шава ҳарчи меорем яҷода мечаспонем ина риш якта дигар пайдо шуд шифта ҷахида слой як копия слой як копия ду ҳарди ҳамин тарафи ришора обиден слой када якташ мекунем анаро ба ҷо мекунем иро меорем як бори дигар та ҳамин ҷо мемонем нахе деформация истифода буда камта миша ду тараф Тарзинаваш тайёрши ина бориш тарзидаш агар ранги мӯи сар камтар ба риш торе нагира таъми бола риш чиқида аз тумачаҳои контр ҳарфи ё ва ё изображение коррекция цветовой насыщенность зер када ҳамин сурата риша рангу боша алиш када кӯшиш мекунем ки ба мӯи сар камтарам боша монандтар шава ва бо метонем ана непрозрачность ҳамира камтар када сурата ба ҳамин мӯи сар монандтар кунем инак ба ҳамин видеоро ки имрӯзаи морам ба охир расид